20% боло бурда мешавад. маоши кормандони соҳаи маориф дар онҷа пунктҳо мебарояд ки киҳо авф мешаванд ё киҳо намешаванд. хуш ба ҳолат раҳмат ки бисёр навигариҳоро мо аз шумо дастрас мекунем. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. нафарҳое ки мехоҳем границаи Қазоқистон бигзарем барои айсари нав кардани документотон ва барои ба дили пир гаштантон, номерои ки мебарояд зангшон бизанед шуморо бо нархи арзон границаи Қазоқистон мегузаронанд. маошу нафақа ва идорапулӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёд карда мешавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми солонаи худ супориш дод ки маошу нафақа ва идорапулӣ аз моҳи сентябри соли 2026 аз 15 то 25% боло бурда шавад. чихеле ки медонед имрӯз яъне ки рӯзи 16 декабр паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон буд ва дар ин паём оиди боло бурдани мақсад пенсия ва мақсад идорапуливу нафақа маош суханронӣ кардан супориш доданд ки дар соли 2026 аз 15% то 25% ҳамин чизо зиёд карда шаванд. маоши дигар кормандони соҳаи маориф, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ, илм, фарҳанг, идоракунии давлатӣ, муассисаҳои бюҷетӣ ва дигар 20% боло бурда мешавад. маоши кормандони соҳаи маориф аз ҷумла кормандони мактабҳо ва муассисаҳои томактабӣ 25% зиёд карда мешавад. маоши кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, хидматчиёни ҳарбӣ ва дигар кормандони мақомоти қудратӣ 20% зиёд карда мешавад. нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатӣ, давлатӣ ва заминавӣ на кам аз 15% зиёд карда мешаванд. яъне ки ин шурӯъ карда аз моҳи сентябри соли 2026 таҳти амал қарор мегирад. ин бод информатсияи нав дар бораи боло рафтани нафақа ва музди маош дар ҷумҳурии Тоҷикистон. комментарияҳои шуморо хонда ба саволотон ҷавоб мегардонем. кадомеда дороҳои гиёҳӣ ё ҳиҷомаи бепул дар кор бошад, ҳаминро тамошо кунед ва зангшон бизанед. ширкати шифофармо дороҳои гиёҳиро ба шумо тавсия медиҳад. барқарорсозии қувват ва нест кардани простатит бо махсус дорӯи ватании мо бо номи Паҳлавон. инчунин доруҳо барои баровардани риш ва барои каму зиёд кардани вазни шумо бо шифофармо бошед. Омина нависонда. салому алайкум акаи Сорбон. сози хубӣ дар амнистия депортҳои дарозмуддат мисол 30-40-50 солаҳо папал мешаванд ё ин ки не. ин масъалада пешакӣ мо ҳеҷ чиз гуфта наметонем. вақте ки авфи муҳоҷирон мешавад дар онҷа пунктҳо мебарояд ки киҳо авф мешаванд ё киҳо намешаванд ва интизор бошем. мо чихеле ки гуфтем худованд хоста бошад насиб дар канали Сомонён Тиҷе дар ин масъала видео мекунем ҳамин як рӯзада ва ҳамаша пурра мефаҳмонем барои шумо. як нафари дигар нависонда ҳамин гапҳои мегӯй мо ҳамашам медонем. ты мо нагӯ тай тани хирет гапзан мумкинем ти хитами чира надонем. як нафари дигар нависонда салому алайкум ако. масъалаи ай Тоҷикистон ба Россия гостиба омадан банд кардагӣ не ягон хабар ҳастми? Не, ман кардагӣ нестанд. чихеле ки пештар буд ҳамун хел метонем ки гости вориди Россия бошавем. Наимов нависонда Сорбон ҳами Аминара мегиранд меган ростае. дар бораи аз байн рафтани приложенияи Амина ҳеҷ информатсия нест бародар азиз. Таҳир нависонда Сорбон ҷон раҳмат барои ҷавоботон. хизматҳои кардагитон беҳад муҳим аст барои мо муҳоҷирон. зинда ва сарбаланд бошед. худованд хоста бошад мо каме ҳам бошад ба ҳамин сабаб мехоҳем фоидаи худмона барои шумо расонем. м нависонда салом акаи Сорбон. хуш ба ҳолат раҳмат ки бисёр навигариҳоро мо аз шумо дастрас мекунем. саломат бошед. ман қариб 1 сол мешавад бе документ дар Россия кор кардастам. агар Тоҷикистон равам чӣ хел мешуда бошад? илтимос ҷавоб интизорм. раҳмати калон барои суханҳои хубтон ва ҳамеша дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. аз шумо бениҳоят миннатдор мешавем бародари азиз. вақте ки шумо 1 сол беҳуҷҷат кор кардастен ва аз Россия берун баромаданӣ мешавед, дар ҳоле ки аз шумо ҳамин патент регистратсия талаб кунанд ва шумо пешниҳод карда натонед айни аэропорта гузаштан, дар ин ҳолат метавонанд запрет на въездтон кунанд, рӯйтон кунанд. Холов нависонда ассалом акаи Сорбон. ба қарибӣ омадам видваренида ғалтидам паспортма ай
чанд задагианд чӣ маъне дорад печати задагиш илтимос ҷавоб медодем ай чанд задагӣ чӣ маъне дорад ман нафаҳмидам яъне печат задагӣ дар назар анулиро дошта бошед мақсад выдворение худаш запрет на выезд мебошад шумо яъне депортатсия ҳастед выезди шумо маҳкаме барои айнав ба Россия рафтан. Як нафари дигар нависонда салому алейк ҳамин занако кӯдакҳоро омаданшона ба Россия манъ кардан ё ки не ҳозираш пешниҳод шудагиай вале пурра манъ кардагӣ нестанд. Як нафари дигар нависонда дигар номи рекламара нагир маъқулу набошад тамошо накам гузаронда мешавад ба филм ҳамин чиза. Як нафари дигар нависонда салом акаи Соломон даъваткунӣ ба хизмат тамом шуда ё ин ки не ҳамира мефаҳмонде бале даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расидагиай нақша пурра иҷро шудагиай. Бародарони азиз ва гиромиқадр навори имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. саволотон бошад дар комментария бинависонед худованд хоҳад буд дар видеои дигар мехонемшон то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.